ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 1 марти соли 2025 навор кардам бар шумо. Як дона хона аз ноҳияи Ҷиликул мешавад, яъне боқимонда ҳама аз Душанбе ҳастанд мардуро. Ба ҳазур бошед, касе ки ҳамин канал да нав омаги ҳастанд, ҳатман подписатсия кунед мардуро. Масъалаи лайкода бепарво набошед. Гуфтамонтон барои реклама, яъне ки хона мошини замини худ метавонед дар рақамҳои мо муроҷиат кунед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузоперевозки Акаи Нозима тавсия метавем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восеъ, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунед бортона. Дӯстон, ба эълони якуми имрӯзамон мегзарем. Эълони якумон беҳад эълони хуб, хонаи нағз ва бонарх хонавои арзон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Чиқилақ мегам бардоро, деҳаи Чиқилақ. 6 сотиқи замин дорад, 3 дар хона боз плюс и. бинен, нархша 76 000 сомонӣ гуфтеса якамон боз муомила карда мешавад. обу свет дорад. рақамҳо ба плюс 740 712 97 87 метавонед ки дар рақамҳои WhatsApp якамон ҳозирак занг бизанед, рафта хонаро аз ноҳияи Хӯросон як бибинед. мағқултон бошад, харидорӣ намебардоро. баня, калидор ҳамаш ҳаст. мактаби рақами ягам ҳастай. боз 1 километр дуртар масҷид аст бардоро. алиш мешавад ба мошин ва моли майда. дуюм эълон мегзарем бардоро. эълонои Душанбе сар шид. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Лучоб. 6 сотиқи замин дорад, 3 дар хонаи дигар. рақам ба плюс 992 779 994 826 и телефони дасти якамон. ватсапш бошад 003 66 61 72. идам ватсап дорад. дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Лучоб, пушти ферма, кухни баня дар нушта. техпаспорт дора, об свети доимӣ хати бардоро. дар наздикии киш масҷид, беморхона ва мактаб дорад. мега ремонти хона миёна 550 000 нари хона. 6 сотиқ 3 дар хона дора бардоро. марҳамат, занг бизанед, дер накунед. сеюм эълон мегзарем. инак эълони сеюмон чие? квартираи фурӯшӣ дар Душанбе. хоҳиш кардем бародаро аз ман ки цокилнира, яъне ки пешкашмон нак цокилни этаж боша, намон бардоро. бар шумо хонаи арзон дар Душанбе, ноҳияи Сомонӣ. ду комната дар дуюм ошёна, 50 метри квадратӣ. бардоро ҳозир нархи ҳамира мегум. хоҳишмандам лайко ва комментарияро банависонед, ҳатман подписатсия кунед. 240 000 сомонӣ. ихели хона шумо айни ҳоли худтон кофтеса будед. рақамҳо 888 85 боз 85 59 ватсап аста бардоро. метавонед ки акада ҳозир занг бизанед. хона дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сомонӣ. дар Кул писта ҷойгир аст. аз роҳи калон, яъне ки 4 километр дурай. марҳамат кунед, таксио 3 сумда меравад. карочи 4 миллион мегзарем. эълон 4 миллион чие? боз квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ. як комнатага дар якум ошёна, 25 метри квадратӣ. хона состоянияш ҳолаш нағз, люкс кардаги метрои бардор. фақат зиндагӣ мекунӣ. хона дар тарафи цирк ҷойгирай. сензуал, маънои сензуал яъне ки ҳаммом ва ҳоҷатхонааш ҷудо аст бардоро. ҳаммому ҳоҷатхона яъне ки якҷоя нест. марҳамат кунед, дар тарафи циркай. 25 метри квадратӣ дар якум ошёна, 250 000 нархи хона. хона люкс. рақамо 205 20 56 00. ватсап дора. метавонед ки акада ҳозир ҳатман занг бизанем. боқӣ монда маълумоташа тариқ телефони аз худаш бипурсем бардоро. ба эълони панҷумон мегзарем дӯстон. эълони панҷумон чие? боз як квартира дигар дар Душанбе, дар
ноҳияи Сино, яъне 2 комнатага дар 9 ошёна обши 50 метри квадратӣ дорад дӯстон. 50 метри квадратӣ. Рақамо 004 боз 04 80 42 WhatsApp дорад, метавонед ки акада занг бизанед. Срочно хона фурӯхта мешавад дар Профи Союз. Сайри роҳда ҷойгир аст бардоро. Ремонт кардагия чотка ҳуҷҷату 100% тайёр. Бо дар нотариуси давлатӣ расман ба расмият давроварда шудагиай. Марҳамат бародаро. Бино 2 лифт дора, яъне ки 2 лифтиш тайёрай. Фақат конкретни харидоро мега марҳамат кунанд 2 комната дар 9 ошёна 50 метри квадратӣ 578,000 нархи хонаро гуфтестай. Душанбе Сино. Занг бизанед каси конкретни харидорай дар бинои 16 ошёна гайне ки худаш хона. 6 миллион мегзарем. Дӯстон, эълони шашмон як тайгар квартира фурӯшӣ иш дар Хуҷанд будааст. Фикр кардам ки ҳамаш аз Душанбе бахшиши зиёд дар 8 микрорайон. Як комната дорад дар 2 ошёна. Обши 43 метри квадратӣ. Бинед? Як комната дар 2 ошёна 43 метри квадратӣ, хона покзаи люксай. Фақат медрои бардора зиндагӣ мекунӣ. Дар 2 ошёна. 335,000 нархи хонаро гуфтесай камон, боз ҳатман муомила. Ана рақамо 920 31 17 83. рақами WhatsApp аст ва ҳамдасти яка метавонед ки ҳатман занг зада муроҷиат кунед. Бо таъмири нави замонаи бардор наздикиштам мактаб ҳастай. 7 миллион мегзарем. Эълони ҳафтумонам беҳад эълони бераҳмай мега ку бардору. Хонаи фурӯшӣ дар Олчадара дар ноҳияи Балҷувон 5 ҳуҷрага дорои 80 сотиқи замин бардоро. Бинен 80 сотиқи замин иш шутка несте. хоҳишмандам фақат харидор бошен, занг бизанед. Мега беҳуда занг назанед касе ки харидор нест. ноҳияи Балҷувон 80 сотиқи замин 1000 ниҳоли мевадиҳанда боз дора бардоро. ҷош барои ферма ё дача кардан. 80 сотиқи замин 60 сотиқаш боғ хона. 20 сотиқ оғил гирди хона гирифтага, яъне маҳкам кардага. Барои гов мол 4 дар хона, 3 склад, кухни баня, 2 таҳоҷатхона, аловхона, 2 бочкаи 1 тонага, 1 та ҳаста, 1 тага 2 тонага бардоро. Об свет дора. Дар боғ чормағз, хурмо, ангур, бодом, себ, нок, гелос, олича, зардолу, 3-4 навуд себи дигар ба кемрида алиш мешава бардоро, болои сум метан мега бо. маълумоти бештар тариқи телефонӣ рақам охир 45 40 350,000 сомон нархи хона гуфтесай 45 40 WhatsApp астай занг бизанед мардоро. 8 миллион мегзарем. эълони 8 чие? эълони 8 квартира фурӯшӣ дар Душанбе и Зарафшондай. 2 комната дар 10 ошёна айни ҳол хиди хона қарор дорад 43 метри квадратӣ. рақам 904 56 58 24 WhatsApp дорад бардоро. квартира дар Зарафшона, бинои мастирои ҷойгир аст. Сензуал. Раздельни, яъне ирам ҳамом ҳоҷатхонаш отдельни бардоро. Дар бинои нав, таъмири нав, лифт неки надора. Лифт надора. беҳуда занг назанед, касе конкретни харидор нест. Фақат харидорро аниқ занг бизананд. хона ҳолаташ фикр мекунем ки хуб 2 комнатага 43 метри квадратӣ дар 10 ошёна 330,000 нархи хона. боқӣ монда маълумот тариқи телефони дар WhatsApp бонасен шер бачо. 9 миллион монда мегзарем. эълони ҳамон чие? боз квартира фурӯшӣ дар Душанбе ист, бошад дар Фирдавсия бардоро. маҳаллаи Сомон. 1 комнатага дар 1 ошёна обши 30 метри квадратӣ. шояд ки дар комментария бардоро савол бутемада барои чӣ, яъне ки 2 комната чанд метри квадратӣ 330,000 и 1 комната 310 тай бардоро и ошёна буромада намести мақсад. 1 ошёна дай медрои зиндагӣ фақат. хона тайёрай барои зиндагӣ кардан. 310,000 рақам 938 рақамаи тиселаш 84 15 68 WhatsApp аста метавонед када занг бизанед. дар маҳаллаи Сомон ҷойгир аст. бинои нав бо таъмири нав. 10 миллион мегзарем. эълони 10 чие? боз квартира фурӯшӣ дар Душанбе ям Фирдавсидай. 2 комната агаиш. бинен
ду комнатага дар якум ошёна обши 38 метри квадратӣ. хона дар поёни автосентр саршавии гулбутада ҷойгир аст мегавардоро. аз як ҳуҷра иборат буд, хидмон гирифтемш, яъне ки ду ҳуҷрагада табдилш додем. таъмири нав дорад, замонавӣ, медорои фақат зиндагӣ мекунӣ. 38 метри квадратӣ, фикр мекунӣ ки средни оилада хуб аст бардоро. ошёнода баромада наместӣ. рақамона 901 40 25 80, рақамаи ватсапш ҳаст. 350 000 нархи хонаро айни ҳол кардесанд. хона хай бардора дар автоцентраи саршавии гулбутадай. аз ҳамин сабаб қимат. 11 эълон мегзарем дӯстон. эълони 11 чия? Квартираи фурӯшӣ дар Душанбе дар Сино, дар маҳаллаи Зарнисор, доми Мастерок. ду комнатага дар 12 ошёна айни ҳол қарор дорад. 54 метри квадратӣ. квадратишда гап надорам. хона люкса, медорои фақат зиндагӣ айта. рақамо 501 22 77 99. ватсап аста, метавонед ки дар рақами ватсапаш муроҷиат намоем бардоро. дар бинои Мастерок ҷойгир аст. масоҳат 54 метри квадратӣ, ду ҳуҷрага, кухни, ҳаммом ва ҳоҷатхона дорад. бино дорои лифт аст. ишда лифт ҳасте бардоро. таъмири миёна, кондитсионер ҳамаш ҳасте. гарнитур, кухни, қалъаи 8 наздика бардоро. мактаби рақами 86 ам ҳасте. растем ба анҷоми барнома шербачаҳо. як донаи лайкҳоро фаромӯш намекунем. даҳми канал ҳатман обуна шен. барои реклама кардан метавонед ки муроҷиат намоем бардоро. ба шумо ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам бо мо будед, яъне ки навори моро тамошо карден. аз шумо миннатдор. то наворҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо шербачаҳо.